ассалому алейкум дӯстони азиз ва мухлисони ҳамешагии барномаи матриса. Бори нахуз дар расои марказии барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, газету ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан ба мардум пешниҳод менамояд. Дар студияи Илҳом Бобоев хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи матриса ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел барои онҳое ки ҳисобу китоби трафик ва мегабайтҳои интернетиро одат накардаанд ва мехоҳанд аз ҳама имкониятҳои шабакаи ҷаҳонии интернет бохабар гарданд, боз як тарофаи нави бо номи дар корро таҳия ва роҳандозӣ намуд. ҳамеша дар ҳаракат бош, интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муошати бештар дар дохили кишвар. Дар нақшаи нави тарофавии дар кор аст Тисел. маълумоти бештар тариқи рақами 290 ё дар сомонаи tisel.tg. Тисел боса муфидтар. имрӯз дар матриса бобофони ҷопонӣ ба фурӯш баромад. тилло ва нуқраи лоиҳаҳои Тисел. гаджети нав имкон медиҳад мусиқиро тариқи пӯст гӯш кунед. бо матриса меша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. ширкати олмонии Big-Rip электромототсикли Neroро муаррифӣ намуд ки тариқи принтерҳои 3D чоп карда шудааст. дар баъзе касон ҳангоми шунидани мусиқиҳои Queen фишурдани пӯст мушоҳида мешавад, чун маълум гардид технологӣ будааст ки имкон медиҳад то овоз ва тапишҳои мусиқиро тариқи пӯст эҳсос кунад. ҷолибияташ ин аст ки он ба одамони шунавояшон паст ё бешунавоӣ имкони эҳсоси мусиқиро медиҳад. мехоҳед бештар аз олами хайтек огаҳӣ пайдо намоед? Пас марҳамат ба медиапортали мо бахши матриса ки бо ҳамкории ширкати Тисел таъсис дода шудааст. хабарҳои тозаву ҷолиб аз олами хайтек ҳама рӯза пешкаши шумост. хонед, лайк гузоред, шаҳр диҳед ва ба дӯстонатон равона созед. матриса бо мо ҳамеша огоҳу ва доимо дар тренд бошед. бобофони ҷопонӣ ба фурӯш баромад. ширкати Panasonic фурӯши телефонҳои худро бо тамғаи Panasonic KX-TU150 оғоз намуд. ин синфи телефон махсус барои пиронсолон равона карда шуда бо тугмаҳои калон, ҳарфҳои калон ва тугмаи махсуси ёрии таъҷилӣ муҷаҳҳаз шудааст. навгони бо се ранг дастрас мебошад: сиёҳ, кабуд ва сурх. ҳарфу рақамҳои калон дар тугмаҳои аз дарун равшаншуда ҷойгиранд. тугмаи махсуси ёрии таъҷилӣ бошад, имкон медиҳад то истифодабаранда бо наздикон ё бо хизматрасониҳои таъҷилӣ ба алоқа бароянд. ин хизматрасонӣ зангро дарҳол ба балангӯяки берун намебарорад. ба хотири ёрии таъҷилӣ то 5 алоқаро сабт кардан мумкин. дар ҳоли ҷавоб надодани якум, телефон тариқи автоматикӣ зангро ба алоқаи дигар равона мекунад. таъсири нав дорои равшанкунаки светоодӣ дар болои телефон ҷой гирифта, аккумулятори 1400 мАч ки дар реҷаи интизорӣ то 700 соат кор мекунад, ду ҷой барои симкорд мебошад. бар замми ин Panasonic KX-TU150 бо дастгоҳи шунавоӣ пайваст мебошад. гаджети нав имкон медиҳад мусиқиро тариқи пӯст гӯш кунед. баъзе касон ҳангоми шунидани мусиқаҳои Queen ё Anal Nasrach фишурдани пӯст мушоҳида мешавад, чун маълум гардид технологие будааст ки имкон медиҳад то овоз ва тапишҳои мусиқиро тариқи пӯст эҳсос намояд. ҷолибияташ он ба одамони шунавоияшон паст ё бешунавоӣ яъне гӯшкар имкони эҳсоси мусиқиро медиҳанд. ин технологияро Music Not Impossible номиданд. баста аз ду дастпонаи батареядор барои даст, барои пой, симҳову санҷандаҳо барои китфу миён иборат мебошад. гаджет вобаста ба мусиқӣ интихобшуда импулсҳои электрикӣ равона мекунад. он моҳи сентябри соли равон дар Лас-Вегас санҷида шуд. гаджет ба мухлисони шунавояшон паст пешниҳод карда шуд. ихтироъкорон иброз медоранд ки мусиқиро иваз намекунанд, балки имкони эҳсоси онро медиҳанд. электромототсикли дар 3D принтер чопшуда муаррифӣ гардид. ширкати олимони Big-Rip электромототсикли Neroро муаррифӣ намуд ки тариқи принтерҳои 3D чоп карда шудааст. андозаи мототсикли сохташудаи лабораторияи NoLab ва Big-Rip 190 бар 90 бар 55 сантиметрро ташкил медиҳад. гуфта мешавад ки қисмҳои асосии он ба ғайр аз электроника тариқи чопи 3D сохта шудааст.
аз ҷумла бо чунин роҳ чарх, тана, зин чоп шуданд. ин аввалин мотосикли электрикӣ дар принтер-сетаи чопшудаи ҷаҳон ба шумор меравад. мутаассифона бояд қайд намуд ки нера танҳо шакли намунавӣ буда истеҳсоли оммавии он ба нақша гирифта нашудааст. ягон маълумот оид ба иқтидор, рафт ва ғайра оварда нашудааст. ба ту аз ҳама бештар дар кор аст. ту ҳамеша дар ҳаракат ҳастӣ ва ба ту бештар аз дигарон дар кор аст. ту мехоҳӣ комёбтар аз дигарон бошӣ. ба ту бештар дар кор аст. пас дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар дар нақшаи нави тарофаи дар кор аз T-Cell. маълумоти муфассалтар бо рақами 290 ё дар сомонаи cw.tcell.tj. T-Cell боз ҳам муфидтар. чун ҳамеша дар бахши лайфхакҳо ма сетои мо оиди истифода барои смартфон. оё медонед ки ҳангоми ҳуруфчинӣ дар смартфон метавонед ба худ зиён расонед ва ё хато доштани смартфон низ ба саломатии шумо зарар расонида метавонад? на ҳаросед, ҳозир дар бораи ҳамааш ҳамроҳ тамошо мекунем.
натиҷаи озмунҳои мустақили Осиёи Марказӣ дар бахши бозорёбӣ яъне маркетинги ҷоизаи Event Awards Central Asia эълон гардиданд. Лоиҳаи Tcell бошад дар ин озмуни бонуфуз соҳиби тилло ва нуқра гардид. Муфассал дар навори навбатии барнома. натоиҷи озмунҳои мустақили Осиёи Марказӣ дар бахши бозорёбии ҷоизаи Event Awards Central Asia эълон гардиданд. лоиҳаи Tcell иқдоми таблиғотӣ барои ромиги дастрас дар Ӯзбекистон дар бахши беҳтарин рӯйдоди онлайнӣ соҳиби нишони тиллоӣ шуд. тарҳи муштараки Радиои Азия Плюс ва Tcell ҳамроҳ мехонем дар бахши беҳтарин лоиҳаи иҷтимоӣ сазовори ҷоизаи нуқра гардид. Event Awards Central Asia ин ҷоизаи мустақилии касбӣ дар Осиёи Марказӣ аст, ки барои дастовардҳои бузурги эҷодӣ аснои баргузории чорабиниҳои марбути бозорёбӣ тақдим мешавад. таи солҳои ахир ин мукофот ба тарҳҳои муваффақе, ки дар Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистону Қирғизистон татбиқ меёбад, эҳдо мегардад. имсол барои ҷоизаи тилло дар бахшҳои чорабиниҳои бозорёбӣ беш аз 60 лоиҳа аз бузургтарин ширкатҳои минтақа рақобат доштанд. озмун асои даварони мустақил, ки коршиносони шинохтаи соҳоти ивент HR-пиарҳои ширкатҳои Русия, Тоҷикистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Латвия, Словакия ва Молдова инчунин намояндагони васоити ахбори омма ва ҳунармандони маъруфи ин кишварҳо буданд ҳакамӣ мешуд. Tcell дар бахши беҳтарин рӯйдоди онлайнии лоиҳаи иқтидоми таблиғотӣ барои роминги дастрас дар Ӯзбекистон соҳиби нишони тилло гардида, онро ба Тоҷикистон овард. моҳи феврали соли 2018 барои ду кишвари ҳамсоя бо ҳамҷавор, ки марзҳои муштарак, урфу одат ва фарҳанги ба ҳам наздик доранд, рӯйдоди муҳимтарини таърих ба вуқӯъ пайваст. сарҳадоди ин давлат қариб 20 сол барои равои шаҳрвандон мушкилӣ эҷод менамуданд, бозгардиданд. мардуми Тоҷикистону Ӯзбекистон ин иқдомро бо хурсандии бузург ва эҳсоси гарму гуворо пазируфтанд. яке аз тарҳое, ки барои маърифӣ бештар ва ташвиқу тарғиби роминги дастрас ба кор оғоз намуд, ин салом ҳамсояҳо дар ҳамҷоягӣ бо ширкати Азия Плюс Медиа Груп буд. лоиҳа дар бораи анъанаҳои миллӣ, фарҳангу санъат, дастовардҳо, ҳаёти одамони ҳарду кишвар нақл карда, наворҳои ҷолибро дар мавриди пайвандҳои таърихии мардуми ҳамсояи кишварҳо омода месозанд. тарҳи роминги дастрас оддӣ ва хеле содда буда, ҳадафи он нишон додани ин, ки роминг барои истифода қулай аст. аз он мешавад аснои иртибот, гуфтугӯ ва табодули навору аксҳои ҷолиб дар ҳангоми сафар дар Ӯзбекистон бо нархи арзон истифода кард. тарҳи муштараки Радиои Азия Плюс ва Tcell ҳамроҳ мехонем дар бахши беҳтарин лоиҳаи иҷтимоӣ бошад, сазовори ҷоизаи нуқраи озмун гардид. моҳи июни соли 2018 Азия Плюс ва Tcell аз 4 хонаи бачагони шаҳри Душанбе, ки беш аз 350 кӯдак дар онҳо тарбия мегиранд, дидан карданд. ба назди ин тифлакони маъсум, ки аз навозиши волидайн маҳруманд, шахсони маъруф, ҳунармандон ва чеҳраҳои шинохтарафта ҳамроҳ бо онҳо китоб хонданд, шеъру таронахонӣ карданд ва нақлҳои ҷолиберо пешниҳод сохтанд. соли гузашта низ ширкати Tcell дар озмунҳои Event Awards Central Asia чанд ҷоизаро ба худ ихтисос дода буд. якбора се тарҳи Tcell, яъне лоиҳаи Digital Camp Tcell дар бахши беҳтарин чорабинии озмоишӣ, тарҳои табрикоти 8 март ва эҳсосоти брендӣ барои Viber дар самти беҳтарин рӯйдоди онлайнӣ мукофоти баландтаринро соҳиб гашт. дӯстони арҷувон, дар ҳамҷо барномаи матриса ба поён мерасад. агар шумо чизеро нафаҳмед ва онро ба смартфонатон сабт карда натавонистед роҳ афзода нашавед, ҳамаи маълумотро шумо метавонед дар медиапортали розбахши матриса, ки бо ҳамкории ширкати Tcell таъсис дода шудааст, тамошо намоед ва ё хонед. дар охир ин хотиррасон менамоем, ки ҳамкори барномаи матриса ин ширкати Tcell аст. ширкати Tcell барои онҳое, ки ҳисобу китоби трафик ва мегабайтҳои интернетиро одат накарданд ва аз ҳама имкониятҳои шабакаи ҷаҳонии интернет истифода бурданӣ ҳастанд, тарофаи нав бо номи дар корро таҳия ва роҳандозӣ намуд. ҳамеша дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар. дар нақшаи нави тарофавӣ дар кор аст Tcell. маълумоти муфассал тариқи рақами 290 ва ё дар сомонаи tcell.tg. Tcell буса муфидтар. нашри нави барномаи матрисаро шумо метавонед танҳо пас аз як ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. бо шумо будам роҳи барномаи Илҳом Бобоев. то барномаи навбати хайр.